салом дӯстон, хуш омадед ба шабака биография филм. барои пешравии кори мо ба шабака обуна шавед, яъне подписатсия кунед. дастгирӣ аз шумо, пешравӣ аз мо. дӯстони азиз, имрӯз мо дар бораи яке аз чеҳраҳои шинохтаи кишвар Моҳпайкар Ёрова ҳарф мезанем. Моҳпайкар Ёрова 28 июли соли 1970 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. беш аз 25 сол дар саҳнаи театри тоҷик фаъолият мебарад. аз соли 1991 то соли 1999 ва аз соли 2008 инҷониб дар театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмуҷон Воҳидов кор ва фаъолият намудааст. волидонаш пайваста ӯро дастгирӣ мекарданд. ин буд ки пас аз хатми синфида ба мактаби театри ба номи Шепкини Русия ворид шуда, ба сари баланд хатм кард. ишқ ва ҳамсари ҳаётиашро дар замони таҳсил дар ҳамон мактаби театр пайдо намуд. дар мусоҳибааш бо Орзу Исо мегӯяд ки марди орзуяш ҳамеша аз паяш медавид. ба гуфти Моҳпайкар Ёрова, марде ки аз қафояш медавид зебо, ҷавон ва дӯстдоштанӣ буд. аммо иқрор мешавад ки дӯстдоштааш духтарбоз ҳам будааст. пас аз 2 соли давутозҳои ошиқонаи Шоҳписар аз паси Моҳпайкар ба Душанбе меояд. Шоҳписаре ки дар суҳбатномашро Енж зикр кард, зодаи Туркманистон буда бо тоҷикӣ маънии зафарро медиҳад. билохира онҳо ба ҳамдигар одат карданду соли 1993 дар синни 23 солагӣ ба шавҳар баромаданд. як муддат пас аз оиладорӣ ӯ дар шаҳри Ишқобод зиндагиашро пеш бурдааст. ҳоло аз онҳо 2 писар Сиёвуш ва Бобо ба дунё омаданд. ба гуфти худаш, хуштоманаш ӯро қабул надошт. шояд дар дил келини чашм пинҳон карда, яъне ба ҷавон писараш духтархолаашро мехост ки келин кунад, аммо тақдир ӯро ба Ишқобод бурд. Моҳпайкар аз оила ба давлат буда, аз аввал соҳиби ҳамаи чӣ, мошин, хона ва ғайраҳо буд. ба хотири муфлис нашудани тиҷорати шавҳараш ӯ хонаву мошинашро фурӯхту бо 2 дасти адаб маблағро ба шавҳараш дод. аммо он маблағҳо ба куҷои ғайб заданду Моҳпайкар надид. пас аз гузашти солҳо Моҳпайкар пай бурд ки шавҳараш хиёнат мекунад ва аз ӯ ҷудо шуд. яъне пас аз 6 соли оиладорӣ ӯ тасмим гирифт аз шавҳараш ҷудо шавад ва ҳанӯз ҳам шавҳар накардааст. пас аз шикасту хиёнат Моҳпайкар ба мардҳо дегар боварӣ надорад. аммо пас аз 20 сол бо оилаи почхӯрдааш дар рӯзи фарҳангии Тоҷикистону Туркманистон бо ҳам ғайричашмдош вохӯрданд. аммо на писаронаш ва на Моҳпайкар ӯро қабул накарданд. ҳоло ӯ соҳиби 2 писар буда, зиндагиаш хуб аст. ҳамчунин писари калонияш соҳиби оила шудааст. Моҳпайкар Ёрова дар бештар аз 100 филмҳои хурду бузург то ба имрӯз нақш офаридааст. дар филмҳои бадеии тоҷикӣ Гузаргоҳи сангин, Марги бегуноҳ, Соҳил, Пас аз ғуруби офтоб, Меҳроб, Оинагӣ, Журналист, Баҳор дар кӯча, Орзуҳо, Хокпайванд, Орзуи рассом, Арӯси муосир яъне арӯси замонавӣ, 2 филми коргардони рус Хазинаи тиллоӣ ва Интиқоми туркӣ, 12 соли интизорӣ ва ғайраҳо нақш офаридааст. дар яке аз суҳбатҳояш Моҳпайкар Ёрова чунин мегӯяд: ман бори аввал соли 1993 дар филми хориҷӣ нақш бозидам. филм тарафи 4-уми секунҷа ном дошт. онро Тоҷикистон ва Русия ба навор гирифтанд. дар соли 2012 Захираи тиллоӣ ва Транзити Туркия филме буд ки дар Туркия ба навор гирифта шудааст. дар Молдовия, Украина ва Қазоқистон низ асарҳо буданд ки нақш офаридам. ман ҳоло ба тиҷорати эҷоде машғулам, мегӯяд Моҳпайкар Ёрова. ман ҳамчун зан мехоҳам ки ҳамаи занон ва модарон дар Тоҷикистон хушбахт бошанд ва ман ҳамчун ҳунарпеша мехоҳам дар оянда дар хориҷ нақш бозӣ кунам ва уфуқи эҷодиёти худро васеътар гардонам. бинандагони азиз, ин буд як маълумоти кӯчак дар бораи Моҳпайкар Ёрова.